چشم در هم بچه من یه ماشینم بزگرم میگم مادر بچه مامان. малика мамадқулова сокини деҳаи навзамин дар ноҳияи хуросон 7 моҳ аст ки ҳар рӯзи худро бо умеди шунидани хабари писараш оғоз мекунад. ҳар занги телефон мисли оташ ба қалбаш зада дилашро беқарор мекунад. мегӯяд ҳар боре ки садои мошинеро аз кӯча мешунавад ё телефон занг мезанад гӯё тамоми дунё барои як лаҳза мехоҳад ба ӯ хабар диҳад ё зинда аст ё мурда. писари ӯ муҳаммад маҳмадқулови 26 сола рӯзи 29 июли соли 2024 бо модар худоҳофизӣ карду рафт. бехабар аз он ки ин охирин худоҳофизӣ хоҳад буд. муҳаммад бо дӯстонаш ба обозӣ рафт. ҳамон рӯз дар обҳои пурталотуми дарёи вахш ғарқ шуд. ҷасадашро пайдо накарданд. از همه خواهش دارم، از همه مأموریت، همین برای یافتن فرزند من یار بگیر. التماس از همه. падари муҳаммад абдусалом маҳмадқулов хабари марги писарашро дар русия шунид ва ҳамон рӯз ба хона баргашт. ӯ зуд ба соҳили дарёи вахш меояд, ба он маҳале ки фарзандаш об дар канораш ӯро ба қаъри хомӯшии худ кашид. бо чашмони пур аз ғам ба ҷараёни тунди дарё менигарад. ба гуфтаи ин падар дар рӯзҳои аввали ғарқшавии фарзандаш кормандони ҳолатҳои фавқулода ва наздиконаш беш аз 4 моҳ то марзи Афғонистон дарёи вахшро кофтанд, вале ба ҷойҳое ки маҷрои дарё тунд ҳаракат мекард ғаввосон даромадан натавонистанд. Уҷагу мо ои равона намекоем гуфт. Мумкин нест модарго. Мо тум ҳами одамо тум бевадалат беҳичи ҳамта кофтеса хай чи тайёра бисёр наметона ку. Уҷа 4 метр 5 метр чиқаргиш овне ки тез мерава. Ман аму Россияра МЧС гавзанам калам мо мекоем гуфт. Любой ҷоро мекоем гуфтан. Вайо. мақомоти ҳолатҳои фавқулодаи вилояти хатлон гуфтанд беш аз 1 моҳ ҷасади муҳаммадро ҷустуҷӯ карданд, вале ба натиҷае нарасиданд. дар ҳамин муддат ҷасади 3 нафари дигарро аз соҳили дарёи вахш ёфтанд. муҳаммад ҳанӯз нест. ҳамасола дар рӯзҳои тобистон ғарқшавии сокинон ба ҳангоми обозӣ дар соҳили кӯлу дарёҳо сабт мешавад. тибқи гузоришҳои расмӣ дар соли гузашта дар Тоҷикистон 179 нафар ғарқ шудаанд. вале модари ғамдида малика маҳмадқулова ҳанӯз дар интизори фарзанд аст ва ҳанӯз ба ин суол посух меҷӯяд ки фарзандам куҷост.